режими тоҷикистон хадамотҳои нави давлатиро ташкил мекунад қарори мазкур санаи бист нуҳуи декабр дар рафти ҷаласаи навбатии ҳукумат қабул карда шуд дар ин хусус хадамоти иттилоотии раисиҷумҳур хабар медиҳад дар рафти ҷаласа раҳмон оиди ташкил намудани хадамотҳои зерин фармон будааст кумитаи амнияти озуқаворӣ дар назди ҳукумат оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ дар назди ҳукумат хадамоти назорати давлати оиди тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ инчунин мақомоти давлати тоҷикфилм иқтисодчиён қайд менамоянд ки ташкил намудани хадамотҳои давлатӣ дар шароити бӯҳрони иқтисодӣ дар кишвар метавонад боз ҳам касри буҷаро афзоиш диҳад пайдошавии мақомотҳои нави давлатӣ дар шароити режими клептократӣ маънои онро дорад ки коррупсионерони нав ба нав дар хадамотҳои зерин пайдо мегардад ғайр аз ин ҳамчун яке аз натиҷаҳои ташкили хадамотҳои нав пайдо шудани монеаҳои иловагӣ барои бизнеси хурд ва миёнаи кишвар дар назар дошта шудааст иловатан қайд намудан зарур аст ки ҳар як давлат дар шароити бӯҳрон кӯшиш мекунад ки сафи мансабдоронро ихтисор намояд то ин ки вазнинӣ ба буҷа ихтисор гардад вале режими раҳмон бошад корҳоро баръакс мекунад